Салом алейкум халқи тоҷик. Дигар созӣ инҷаки бардами коронавай. Кадоми дар ёдош ҳаст ҳами кирта медонам ки кирта хела удачная ва бояд ҳами видео просмотри нағз бигирад. Чибаки? Барое ки имрӯз мо гап мезанем дар бораи чизое ки дигар одамо гап намезананд. Не, шумо чиҳо мегӯед? Барое ки вай канал надорам. Хатам як соат гап мезанам хам мекунӣ мерад. 15% тада скидка мекунанд агар ки ту бигӯй ки май компанияи гап надорум занг задестам. Барои граница гузаштан аз Москва ва фикр кунем бародаро, бисёр одамо ҳастанд ки шуморо граница мебаранд меоранд. Яки и одамо мада гуфтанд ки мо ба як мошин аз Москва ки ҷое ки дар корашона мегирем, мебарем граница, мегзаронем ба як мошин ва меоем бо обратно Москва. Ҳеч кара дар дигар мошин отдельно свор намекунем, ҳеч кара пеши граница дар дигар мошин свор намешава, пушем хеле темо нестай, мебарем ба як мошин меорем бо обратно. Номерро дидестен дар экран, дар таги видео ҳастай, занг бизанен, кай ки шумо дар корай ва агар ки ягона маххулӣ шид бародаро, мада биген дар тагон комментария ки дар любой ҷо бинависен, ма бо кӯшиш мекунам ки ҳар хел проблемаҳое ки шидагай дар раҳ одамо бифаҳманд бинанд ва дар дигар вақт ислоҳш кунанд. Марам ранги шумо ба умед будам ки интернет қимат намешавад ва дар бораи чиз ҳозир бисёр одамо гап зарисиянд ва дар новости, дар ахборҳо, дар радио, чун дар ҷое ки мешава гап занӣ, дар онҷа гап зарисиянд. Компютерҳоро мехарида бошанд ё не? Не ки ягон фоида нестай. Дар интернет чанд кас ноид кардистай. Чӣ тағйирот шид ё қимат шидан ё ки ягон чи дабафка шидак? Прикол кардисиянд ки мурд интернет. Не ки ҳамада приколи тенч ба наздики як приколам накард, просто гап зад ба наздики як шинос гуфт ки Фарик фаҳмидӣ дар Тоҷикистон интернета айбайн мебарад. Дар тарафҳои Исфара, вобщем дар он территорияе ки границаи Киргизия наздикай, дар онҷа симкартаи қирғизӣ мехаранд одамо ва истифода мебаранд. Дар ҳамун тарифни плани симкартаи қирғизӣ интернет арзонай ва занзанирам ба фикрам мумкин арзон бошад. Яки типа лайфхакай, номи ҳамун компания Нур Телеком и дар радиои Озодӣ нависондагианд. Шумо худо метавонед бидорем бихонед. 6 гигабайт 7 сомон мешидай. Яъни 6 гиг 7 сомон, дар худмон дар Тоҷикистон 1 гигаш 65 сомон. Я деньги отдам. Чё деньги? Это на меня туалет бумага, не бойся. Ака ман росия па бугу намедонам кор мекунам ё ки намекунам, мисол дар тарафҳои Душанбе ё ки дар дигар шаҳрҳои Тоҷикистон кор мекунам симкартаи қирғизӣ проверка кунем, просто бихарен проверка кунен, так намедонам. Вақтон фикр кунен, антимонополная служба мега ки одамо кам занг задестиянд ба обычный связь, ба мисол Viber, Imo ва чизо не, просто намехе, просто занг мезани ку. Одамо кам занг задестиянд ва гуфти гапо налог кам шидестай, доходи дар давлат кам омадестай, мисол дар бюджети давлат. Ҳамин сабаб интернета қимат кардан. Барои ки ҳама ҳозир через интернет занг мезанад, через WhatsApp, Viber, Imo, чигапа ва дигар чизо. Барои ҳам хеле системаро кардан ва аку мумкин ки арзон кунанд ба шарте ки интернета кам истифода баранд ва бисёртар занг бизананд ё ки наоборот вобщем ҷада хела қина фаҳмидан. Не ки ман фикр мекунам ки чута не то, барои ки бисёр шиносои ма ҳозир аз интернети мобилӣ отказ кардан, типа хай сум надорем ва даже сумам дошта бошем, ин чиз нестай ки охирон сумта расход кунӣ дар ҳамин интернет. Барои ман фикр мекунам хубаш арзон мешид, не ки бисёр одамо истифода мебурданд, бисёртар сум меомад дар бюджети давлат, чем кам, не ки қимат. Хай ам хеле темае короче. Ва бо дар ҷои як чизи дигарам гуфтам дар кора ки домашний интернет, яъне интернети ба сим нархаш ҳамон хел истодагиай, чале ки ман гуфтам як бор қимат шида буд, у сол буд ё ки параллел сол буд, лекин нархаш ҳозир ҳамон хел истодагиай, мисол ва қимат шидагӣ нест, не ки дар қишлоқҳо ва дар дигар ҷоҳо дар онҷаи хеле бигем возможност нест ки дар хонаҳошон одамо Wi-Fi бигзаронанд ё ки просто сим бигзаронанд, мисол дар ягон қишлоқ ё ки дар ягон ҷо дигар ва ё вообще бигем бесвяз мемонанд. Мисол мегирем муҳоҷиро аз Россия пеш занг мезаданд ба WhatsApp ё ки Viber ё ки дигар чизо гап мезаданд, ҳозир ва ё вообще гап задан наметавонанд. Ҳай конечно метавонанд занг бизананд ба обычный вызов ягон сим-карта бе интернет, яъне ман дар назар дорам. Хела қиматай ва ин як проблемаи калонай, чӣ хел муҳоҷир қати хонагиҳошон гап зананд. Аз Россия привет!
ҷашан бояд камтарак медидан, баъд нарха мебардоштанд ёки мисол наоборот мефурӯварданд. Бошам ҷашан камтарак дидан дар кор буд. Аки ама не бисёр одамо, бисёр коргарои давлат гуфтанд ки кор неправилне ва лично ма қатъи як хел одамое ки спорид мекунанд, ма даже спорид мекунам ки ба наздикӣ арзон мешава, яъне мумкин ки нархи аввала неву, ки бояд арзон бишава и ближайшее время, мумкин як моҳ ёки 2 моҳ пас арзон бишава. Ман гарантия наметавонам ки бояд бишава. Якум XBet бурдҳои хела калон сумои вазбин дар таги ҳамин видео дар комментария ман мемонам ссилка бидроин регистратсия кунед ки скачал кунед приложение Якум XBet ва сумои вазбина бибарен. Ай футбол, ай баскетбол, ай хоккей, теннис, короче уже дафига бозиҳои, дафига спортай бидроин хела суми тенҷа бибарен. Мо чӣ кор мекунем? Мо мерем сумои бурдагимона сарф мекунем. Мара безор кардан хела одамо барои амнистия. Как будто амнистияра ма мегзаронам ёки ма ҳуюш мекунам, ма сарф метам, лекин не афсус, агар ҳар рӯз амнистия мекардам. На самом деле дар бораи амнистия ма чанд бор видео кардаги будам ва чанд каса бо отдельно фаҳмодаги будам, намедонам 1000 каса. Неки гап дар вай нест, бародаром, дар интернет на самом деле ҳастанд ҳар хел хабарҳо, ҳар хел новостиҳо ки амнистия гузаштагиа уже ай 25 март ёки ай 21 март то 10 апрел. В общем, хали чото да рост гап додам нест ҳамин числоҳо. Лекин нависондагиа ки гузаштагиай мо бехабар мондем. Одамоида ки амнистия дар кор буд. На самом деле рост гапа бугум, чале ки гуфтагиа ки Владимир Владимирович Путин, аки дар ҳаминҷо нависондагиа намедонам гуфта ёки нагуфта. Амнистия ба наздикӣ мешава, не ки кай, кадом число, кадом рӯз маълум нест бародаро. Ва ман фикр мекунам ки агар ки амнистия ки маълум шид, шумо пеш ай ма мефаҳмед ва пеш аз видео кардани ма шумо уже ба хабар мешавед ай ҳамаи ҷо. Ай дигар чанд кас моро гап мезанад мефаҳмед дар рӯ любой ҷо. Баром мехоҳам бигӯям ки амнистия ки сар шид бародаро, ма даже хали специальный ролик намекунам, монтаж просто берун да дурун даг ҷой бошам набошам запис мекунам сразу мегӯям ки бародаро амнистия то мечанун сар шидагиай. В общем, метавонед истифода барен ва документотона ҳал кунед. Барои бародаро озӣ ҳеҷ кара гуфти гапа бовар кардан дар кор нест. Барои чӣ ман гапа гуфтастам? Чанд қа пеш ман да чанд кас гуфт ки як компания пайдо шуда ки шумо да ёрдам мета барои амнистия гузаштан ва ба фикрам бепулне. Ва ман фикр мекунам ин мошенничество. Мисол шумо агон кас сум мегиранд хе бо ки дат ам хе бо разбор ва бо мековен адвокат юрист ки сумои ки намешава гирифта бигирен. Бо чанд сум мега да адвокат юрист метен ки ӯ суморо бигира ё наметавонанд. В общем, ду тарафа месӯзен. Баром қа интизор шавем. Аз $1 миллион зиёд одамо ҷамъ карданд барои як бозӣ. Барои чӣ хабара ман нақл мекунам, дар охир гап мезанам. В общем, барои як бозие ки дар уҷа основаш, яъне решаш, чӣ хел бифаҳмонам шуморо ки шумо хушрӯб бифаҳмед. В общем, дар уҷа хеле як бозӣ дига гирифтагиан, пародия кардагиан, не ки тарафи порно. Аз $1 миллион зиёд ҷамъ кардагиан барои порно бозӣ дар Америка ки дар кадом давлат бошим то чӣ. В общем, ҳамаи ҷо ҷамъ кардагиан. В общем, ҳар кас ки хоҳиш дора метавонад сум партоя ва ҳамин бозиро буроранд мисол бо бихаранаш баъд бо бозиш кунанд. Хай короче фаҳмиден схемара. Ва ман барои чӣ хабара нақл кардастам? Ман мефаҳмам ки чизи интереси нест. Не ки шумо фикр кунед барои як бозӣ ки мисол бо не то што хайка бигем дар ислом мумкин аст ёки нест, гап дарам нест. Як бозие ки порно хеле чизое ки мисол бигем дар ислом мумкин нест. Мо дар Тоҷикистон ки дар в общем дар ами мо тоҷико барои сум ҷамъ кардан барои агон одами касалӣ ёки барои агон чиз ба разбор ҷанг видео там чун чизо мегзара. И то дар охир вообще намедонем чӣ гап шидагиай, ҳама одама ёрдам додан ёки надодан. Ман в общем савол дорам ки барои чӣ ҳамхалиай хай кадоме ки медона бинависа. Лично ман худам фикр мекунам ки просто мехоҳем худмона нишон бидем. Ман додам сум, ман бояд бошам дар агон ҷо, номи ман ёки ман дар видео биём, маро сурат гирен бимонед, мара история кунед, маро сурат гирен бимонед. Ман 500 сум партофта будам.
Да, гифтети. Я марат метит каким надо садовал партфтабда. В общем, хамхаля ситуация ва ма фикр мекрем ки хай агар ки шумо хайр кардани бошин мешава бикни хайр бе ягон хел видео дар агон касали сум партои то вақте ки набини мешава мисол дар берун дар намози ҷума ки дар дигар ҷо. В общем, хали темае ма конечно намедонам ин корро бисёр давом мекунад ки да ҳамон ақл надорад дар одамое ки мо дидем дар чанд видеоҳои гузашта чӣ хали корро шид чӣ гапи ҷангар аз бор кидат видео. В общем, фарқият байни мо байни мои ҳам одамое ки ҳамхали корро мекунанд ҳама не ва байни одамое ки мисол барои бозӣ ки да порно и там хали чизо фарқият мо ҳамеае ки мо просто мехоҳем худмона нишон будем мо кардем гап дар ҳамея бародаро ма гуфтанӣ будам ки барои як бозии порно барои бозии чун чи хали суме пардамо ҳеч бе ҷанги ҷанҷол аммо барои кори хайр разбору ҷанг мекунем ва ман фикр мекунам бояд мо фикр кунем дар поведенияи худмон ва ислоҳ шавем бояд ин корро дигар накунем. кадом ки дар шаҳрҳои калони россиян медонанд чия Яндекс Еда ва бисёр тоҷикорам кор мекунанд бисёр узбекко ҳама кор мекунанд рус любой кас гап дар натсия нест ва ба наздикӣ дар Яндекс Еда айбефарагира як кас мырдай шӯхӣ нест айбефарагира ё одам мырдай хаяки ба гапа чапи ё ба бефарагира мырдай одамои религиоза мегӯянд ки вақти соати шомадагиай ва мырдай ё мегӯянд ки мисол ба айбефарагира мон в общем спорт кардан гиранд аммо нақл мекунем хабара ва ҳамаш абидна бародаро ки бача 21 сола ма 3 сол майдаҳай номаш Артик Оразалиев хела мегем бача ёшай ва дилиш ай кор мондай просто абро вери ғалтидай дар вақти кор яъне дар вақти доставка ва конечно же дар сари Яндекс Еда яъне дар сари компания Яндекс задагиянд мурдаги вай бачара ва мегӯянд ки ҳозир мо специални график мекунем ва дар бораи чизо камтарак исправит мекунем ки мисол доставщико иқадар бефара нашаванд ва ман намедонам рости гапа бигум чӣ кор карда метавонам ва ё ки бефара нашава хай мумкин ки одам бисёртар бигирам ба кор ё ки бигӯянд хай бахшиш амхота диртар меорем ҳозир доставщик камтарак даам бигира плюс хайки ман рости гапа бигум намедонам подписчикои ман ё ки обшами одамое ки маро тамошо кардастан кор мекунанд дар Яндекс Еда ё ки не ҳастай служба поддержки ки шумо метавонед 24 соат занг бизанед ва жаловаться кунед ки мисол мора бисёри бад кор фармудастанд на самом деле хеле чиз ҳастай ва конечно ки ёрдам метавад компания Яндекс да хештабори ҳамун бача хай мумкин мурдара роӣ мекунанд ватанаш ё ки агон суми дига метавад мисол хакиш маълум нестай неки гуфтага ки мо чӣ хеле метавонем ёрдам метавем хеле хабар буд ва ман гуфтанӣ будам ки бисёри бад кор накунед яки да одамое ки да Тоҷикистон ақл надорад барои ки бояд интернет бихаранд бояд кор кунанд ки тамошо кардага киное ки мисол дар агон хона кӯдакора мебанданд маҳкам мекунанд намемонанд шуна броя мисол падару модарашон хеле ягон короче ва хеле психически касаланд ва ранги заложник қабдагиянд кӯдакои худшона в общем кадоме ки дидагия хали кинора биҷиқен лайка аман шумо да нақл мекунем историяи настоящира ки дар ҳаёт шидагиай в общем якта падар модар 13 кӯдака ба занҷир ба любой чи бастагиян шона ранги заложник ва ё чанд сол беруна дидагӣ нестанд занҷиро дар амо дивана кровать бошем дар ҷое ки хоб мерафтиянд дар амо ҷое ки бастагиян фикр кунед ай пеши кровать намедонам чанд қавво метонистанд браванд в общем як хеле бастагиян ки мисол ай хона биромада натонанд дар як сол дар як ду сол як бор мемондиянд ки ва ё обозӣ кунанд душ кунанд ва ҳичо намедодиянд мезадиянд в общем просто издеваться мекардиянд кӯдакои худшона шумо да савол мешавад ки чихе ваё ёфтиянд чихе ёфтиянд мо ҳозир боз як бора мегӯям ки ягон кино нести на самом деле дар ҳаёт шидагия дар Америка ба наздикӣ ҳами хабар биромад якташ мегреза як духтарак мегреза духтараки 17 сола ва хайки дигарро хабар мекунанд милисора дигарро ва меянд ӯро меқапанд вақте ки медроянд нигоҳ мекунанд чанд касанд онҷо заложник ай ҳама дар калониш 29 сола просто маълум нест духтар ё ки бачаи леки ай ҳама дар калониш 29 сола одам намедонам ӯро
мумкин ҳам кӯдакишам хеле соли издивоцияш мекардам 29 сол вай мумкин ки залонжин будагия ҳам мумкин ки хай 10 соли охир миш маълум нестай яки шумо фикр кунед хеле чизи безебай ва ай ҳама майдакиш 2 сола калониш 29 солай а майдакиш 2 сола в общем 13 одам издивоция мекардан ҳози ора қапидагиян пожизненно маҳкамшон кардагиян конечно же хубтар мешид вора смертная казнь бутан там бикшаншон неки и ба фикрам хела чизи хела падаркай барои ваё баромқа азоб мекашанд плюс ягон авешник датарма мумкин биқапашона бизанашона издивоцияшон кунад чихели ки ваё кӯдакошона издивоция мекардан в общем надеемся на лучшее. Ин ҳамин гапи хабар буд дар ҳафтаи гузашта. Я хелеш боти нашидаги буд рост гапа бигум баром ка шумо чикор мекунед подписаться кунед дар канал, боҷеқен лайка ва интизор шавед нагон видеои нави мара баъд 1 рӯз 2 рӯз 3 рӯз плюс бо ма касалам ҳозир бо хоб мерам дар койкам. Ҳаш ҳама дар ҳамати калон бародаро мо ҳозир видеоро монтаж мекунем ба шумо тамошош мекунед ва дар инстаграми марам подписаться кунед бародаро. Хай